салом алейкум дӯстони азиз. ба шумо билетҳои арзон дар кор боша? Марҳамат ба ватсапи авиакасия Шаҳноза занг бизанед. Билетҳои арзон ва боваринок аст. бори дигар аз номи худ, аз номи канали Қурбон Нигматов, аз номи он нафароне ки ҳузур надоранд дар ин базми хирсандаи мо, дар ин тӯи хонадони анами ҷияна ки мо худованд бахти сафед ҷумтия хушомадед мекунам ҳамаи шуморо. меҳмонони дуру наздик ҳаматонро хушомадед мегӯем. парвардигори ҳаждаҳазори олам ҳамая ба ҳамин мақсад расонад. тӯи тамошои неверӯи чӯбераҳоя бинед. ҳаме мардума дар ин рӯзи хурсандӣ мегӯм чӣ орзуи умеде ки доред, худо дар хурсандӣ ҳамамонро расонад. ба шумо билетҳои арзон лозим бошад? ба ватсапи авиакасияи Шаҳноза занг бизанед. билетҳои арзон ва боваринок аст.